салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ҳаргиз раҳо намекунам Нурия ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. амина гулшаи ҳунарманд, модел ва дорандаи ҷоизаи зебосанами Туркия мебошад. 3 апрели 1993 дар Шветсия ба дунё омадааст. номи модараш бошад Гулшей. дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. падараш бошад татар мебошад. ва инчунин Амина як бародар бо номи Шаҳан дорад. Амина дар шаҳри Шветсия ба дунё омадааст ва дар ҳамон ҷо ба балоғат расидааст. айни ҳол бошад дар шаҳри Истанбули Туркия зиндагӣ мекунаду ва ҳамчун модел ва ҳунарпеша кор мекунад. Аминаро ҳамчун модел мешинохтанд ва ҳамчун модел машҳур буд. ӯ дар конкурси Мисс Туркия яъне зебосанами Туркия иштирок мекунад. дар ин конкурс бошад ғолиби ин конкурс шудааст ки конкурс 27 майи соли 2014 дар шабакаи телевизионии Star TV дар шаҳри Истанбул баргузаштааст. ва ҳамин тавр соли 2015 дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи «Ҳаргиз раҳо намекунам» бо тахаллуси Нурия нақш меофарад ва ҳамчун ҳунарпеша машҳур мешавад. Амина Гулшей бо яке аз футболбозони тими Фенербахчии Туркия ки ном дорад Месут Озел оиладор шудааст ва айни ҳол соҳиби фарзанд мебошанд. Амина Гулшей соли 2015 дар силсилафилми «Аславаз Ҷилав» яъне «Ҳаргиз раҳо намекунам» бо тахаллуси Нурия нақшоварӣ кардааст ва дар соли 2017 бошад дар силсилафилми телевизионии «Иксинеде Севдемен» яъне «Ҳардуяшро дӯст доштам» бо тахаллуси Суна нақшоварӣ кардааст. ин буд қиссакаке хурдакаке дар бораи Амина Гулшей. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. то ҳол бо мо будед. ин видеоро ба дӯстонатон тақсим кунеду ва дар видео лайк гузоред ва дӯстони худро даъват намоед. то барномаҳои дигар, худованд ёру мададгоратон бод.